Эҳе мардум, баҳор омад баҳор. Имрӯз бардуи азиз 2 марти соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 120 сомонӣ. Дар имрӯза видео полни ҳишта ба иса биги бардуи азиз ки мада чӣ рӯй кардагам ва чӣ рага мезанем. Беҳад як видеои зур айда. Мерседес Зайчик астай, Volkswagen Passat астай, Hyundai Sonata астай бардуи азиз. Се мошини гарени зуран. хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи Фархор, шаҳри Ҳисор ва дигар ҷоҳо. Квартиру аз он астай дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Бохтар яъне ки Қурғони Пешина ва як квартираи арзони дига астай дар шаҳри Душанбе барои бародарои ғариба. Қызиқи видео ҳамие ки якомната квартира астай 120 000 сомониш мега. Бародарои ғарибаш метавонед ки якомната квартираро 1 миллион рубл да бихарен. ин видео бародарои азиз гарани маъқултон мешава. ай ҳамат хоҳиш мекунам видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунед ва барои пешравии канали мо як дона лайки бепла биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатся кунен. Анака мирим усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин Хуҷанди Бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷоҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میآمده. ака чашмо табу пушихта дар канали Саудотиҷест ки бардуи азиз ба чаячкидор навора сар мекуна. дӯстони азиз, ин мошине дидесен беҳад як мошини фасони беҳтарин айда. бардуи азиз, хеле мошин гарени бисёр айне ки хеле мошин ами якта дита айда дар Тоҷикистон. бо диққат гӯш кунед, ман маълумот ча гап мезанам. Мерседес Зайчик будай соли баромадаш 1998 сол ай. сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 дора. мотораш даи объёмни ай, коробкаш механика. бардуи азиз, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. 9 моҳи дига танировка доро. бардуи азиз, ту метавонӣ ки 9 моҳ катагӣ кунӣ бигардӣ. балонош нав пачка задагиян, хадавои штупай мега, кондисионер печкаш кор мекуна. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар яъне ки Қурғани Пешина. нархша гуфта ки 55 000 сомонӣ бугӯ. гӯш кеси бародари азиз, нархиш 55 000 сомон бовар ки гарени арзонаш мега. ва соҳибиш гуфтагия ки ягон мисол агар ягон опели арзон боша болои суман бита мешава. бардуи азиз, ина ягон опели арзон дошта бошӣ, метавонӣ ки ин бародар да занг бизанӣ, бигӯ ки якама опел дорам, болои чанд қа сумат битам. ана бардуи азиз, чӣ хеле ки гуфтам нархиш 55 000 сомон, ягон опел боша мисол болои сум битен мешава. ана ака бес телевизора пастар ки мегзарем ба як квартираи арзони дига. и квартира на самом деле квартираи арзон айда бардуи азиз. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши балница. дом 6 этажа яъне ки доми 6 ошиёна будай. духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 45 квадратни метрай. ремонташ люкс замонавӣ ба дараҷаи олишай бардуи азиз. 100% ремонташ қатъиай. масъалаи ов свеч мега ҳастай. мактаб, садик, магазин, балница, бозор наздикай. рӯ парои мактаби ана терешко вада будай ҳами квартира. бардуи азиз, соҳибиш да срочни сум дар корай. нархша гуфта ки 210 000 сомонӣ бугӯ. 210 000 сомон бардуи азиз. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагим. номерои телефонуш ҳастай, номерош ватсап дора. илтимос бардуи азиз, харидорои аниқ занг бизанен. срочни бародар да пул дар корай.
бардурои азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардурои азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардурои азиз, компанияке барха компанияке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. Шуморо ай Москва ва Московскии област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳамин бародаро да удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. Ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам. бардурои азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка постоянно ҳами кор дай, мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед, сразу ответон мета. Бисёр инсони хуб ай, бародар ай. Ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. Ай ҳама да компания арзон бардурои азиз 8000 рубл. Агар ай номи канали Сауду ТЖ гап занем ба шумо арзон мекуна. Инаи бародароро нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. Такси граница ина мусоқ самомад рафта онҷа варидо ҳама садфуза дар номеро ки ҳамҷа меброяд тамос бигире мебарату соқ самомад меорату. агар ютуб фаҳма ки ман хеле мошинои арзон реклама мекунам, мумкин канали маро маҳкам кунада. бовар кунем бардурои азиз, касе ки дар Московскии областием бо диққат гӯш кунем ба чӣ ачки дора. Volkswagen Passat соли баромадаш 2005, сӯзишвориш танҳо бензин, объёми мотораш 2 литраи турбо доштаи, коробкаш автомат. бардурои азиз, 3 моҳ ҳуҷҷат, 3 моҳ страховка дора, балонош 80% хадавоиш созай, кондиционер печка дора, 4 дар электропакет, 2 сиделни пеш обогрев сиделни дора. бардурои азиз, ами 2 сиделни пеш обогрев сиделни доштаи. бовар кунен дига аида мошини зур намеёвие бача. мошин қарор дора дар Московскии област, нарша гуфта ки 500 000 рубл бугу. 500 000 рубл бардурои азиз, ба тоҷикӣ ҳисоб китобаш кардем 6000 сомон мешидай. номерои телефонаш ҳаст бардурои азиз, ҳозир занг бизанед, қати яка маслиҳат кунед. чандум лайк ҳаҷиқиди комментария да бинавис ва агар ягон комментария фасон бинависи бардурои азиз, ман айси 100 рублат мепартом. гавне зинда бош шеринар. дӯстони азиз, хундаи санъата, ана мошин, бовар кунед, мошин мошинҷон айда. мошин бардурои азиз, гарени камрасходай, вагони ай. гӯш кунед бо диққат. хундаи санъата, истеҳсоли Корея бардурои азиз, Корея гарени давлати бақувватай, истеҳсоли Корея будай. соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин, мотораш 2, коробкаш автомат. ҳуҷҷатош тамом шудагия бардурои азиз, пул боша як ҳуҷҷат чӣ мекунӣ, катагӣ мекунӣ, мегардӣ. балонош 80% хадавоиш созай, люк печка доштаи, состоянии тозаи бадай бардурои азиз. мақсад таъриф намекунам, мошин гарани состояниш зурай, вагони ай. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нарша гуфта ки 110 000 сомонӣ бугу. 110 000 сомон. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар экран нависагиам. бисёри бародаро дар Россиян дар комментария менависанд ки бачаи ачкидор та ҳамин шаҳри Исор хонаи арзон намемонӣ. агар намонӣ лайк намежиқем мега. ина бардурои азиз, лайк кабиҷиқен, хонаи арзон ай шаҳри Исор биқапен. ҳамин хона барои шумо ай, ҳамаи хонаҳо барои шумо ай. хонаи десен қарор дора дар шаҳри Исор, тарафи Шарорада, 3 сотиқ замин, 3 дархона кардагӣ ремонт дора. соҳиби хона маълумот додааст ки хонаи фурӯшӣ ана дар Шарора, уртабизда шаҳри Исор мега, 3 дархона, 3 сотиқ замин, об дора, свет дора, постоянӣ ҳастай мега ҳамаш. бардурои азиз, ҳамом, ҳоҷатхона, аловхона доштаи. касе харидор бошем, бо савдо мешава. бардурои азиз, срочни пулшон дар кор будай. числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар бошад, занг бизанед, хасоби хона маслиҳат кунед. нархиш 120 000 сомонӣ гуфтак бугу. ин канали мо сохта шудаги барои хонаҳои арзон, квартирҳои арзон. барои он подписатсия кунед бардурои азиз. як рӯз не як рӯз хонаи арзонита мисол ба хости дилта меоӣ. хонаи дешан қарор дора дар ноҳияи Фархор, 7 сотиқ заминаи дар хона. соҳиби хона маълумот додааст ки ана хона дар ноҳияи Фархор дар уртабизиш бардурои азиз. ноҳияи Фархор дар уртабизиш 7 сотиқ заминаи овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, маконаш ҷои хубай. маълумоти пирра дар WhatsApp мегиред мега. мақсад ки касе харидор бошен, ҳамин номеро WhatsApp дорад, дар WhatsApp бинависед, маълумоти пирра мегирем бардурои азиз мега. нархиш 160 000 сомонӣ. анами квартирара гӯш кунен, ғама фаромӯш кунен, бовар кунен, квартира беҳад я нархи зурайда.
квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. Бардои азиз, квартира дар шаҳри хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 30 квадратни метр будай масоҳаташ. домои пешна квартира ремонт дошта. ҳисоби квартира маълумот дагия ки як хонага дар беҳтарин ҷой мега. Бардои азиз, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, рӯпарӯи гостинисаи Эҳсон. наздикишта бардои азиз, мисол магазин, ҳамаи чи наздик будай. нарша гуфтакие ки 120,000 сомонӣ. ҳамун лайка ҷиқиди ё не? Рост шав гу хай. На ҷиқида боши хай ҳичи гап не. Не ки ҷиқида боши бо зури бад мешавад. Ака вақте ки та лайк ҳаме ҷиқи ҳами видео пан мешава шери нардаё дод бигине ки квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 30 квадратай. дом новостройка квартира ремонт дошта. Бардои азиз, соҳиби квартира маълумот дагия ки ассалому алайкум. хонаи фурӯшӣ як хонага дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, грамзавод ремонт дора мега медроя фақат зиндагӣ мекунӣ. касе харидор бошем бо муомила дора нашуд. нархш бардои азиз 220,000 сомонӣ. камтар арзон мешидай. 220,000 сомон. хотири ҳамхели квартираҳои арзон лайка бимон шеринар. зинда бошине ки савдотиҷи лақлақ ҳасар эохи савдотиҷи навора давом мета. бардои азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина номаш Қурғонтепа. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 33 квадратни метрай. дар кӯчаи Дӯстӣ Халқҳо. домои пешна квартира ремонт дошта. ҳисоби хона маълумот дагия ки хонаи фурӯшӣ дар рӯпарӯи ана Красни дом. бардои азиз, касе ки ай қарғанен ана мумкин фаҳмида бошен ки ҷоай дар рӯпарӯи Красни дом, ана кӯчаи Дӯстӣ Халқҳо. бардои азизам, нархш 185,000 сомонӣ мега. 185,000 сомон. номерои телефонаша занг зада маслиҳат кунед. ханам хеле бачаюча апаҷон ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. Настрен ибад як неки вақтам хуш буд, кам-кам қаттон чақчақ кардам. ози қавақома будозум банаген ки савдотиҷи ана қавақоша дохтай мои қарздор бошем. барои бардои азиз, настрени ҳастай вақтам хушай, кам-кам қаттон шӯхӣ мекунам. касе ки мада подписатсия кардагиан ҳаво медонад ки мақсад ма чӣ хеле одамам, ана чӣ хеле чақчақ мекунам видеоҳомда. бардои азиз, ана гапи бисёр надорам. агар ягон реклама дошта бошен замин хона квартира, метавонед ки дар ин рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунем. мо барои харидорора дар видеои оянда насиб иншолло нам барем, зинда бошем, ана рекламаи киногиш мекунем, рекламаи фасонаш мекунем. инами рақамҳо бардои азиз WhatsApp дорам. ва бардои азиз, хайнам хеле то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаободу кисётон пури пул боша. ва видеоя додараки он агар шароитотон боша, имконият боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунед. хаяка дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шуданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шуда, баъди сирх шудан сиёҳ шуда. Дига илоҷиш наштида дидан ки мисол почааш сиёҳ шуда, почааш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш кардан ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи Душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед.